салом алайкум бародаро. Имрӯз бародарҷоно дар як ҷо қарор дорем. Аз шумо хоҳиш мекунам ҳам видеоро то ахира тамошо кунед. Ози апаҷон ҳамаша дар бораи ана гуфтаг мефаҳмонад. Илтимос мекунам видеоро то ахира тамошо кунед. Салом алайкум апа. Худтон як шинос мекардем. Салом алайкум. Вона мегӯяд касали 6 сол мешавад ки қатъия мегӯяд ки бемор саргардонем. Ҳамин судр қатъия хахтон видеоша бинед. گرفتی ساقی چه؟ бародарҷоно бахшиши зиёд як чиза гуфта намона ана як чиза да як будама то зур на ягар рӯи экран намебирояд. ана рӯз габи очашон мешава. Хоҳиш кардан ки имконат боша рӯи мора да наворишон натем бародаро. ана хақиқат суҳбат мекунем. Шумо фақат навора то ахира тамошо кунед. ана апаҷон баъд и тавбат дора бурда буден че тавбатш кардем. То Россия ҳама иҷоба бурдемаш фақат аутизм накайда буда қарор надора фақат беқарора агар ҳини ки касал мегираш дар берун биниш мешканам бурдемаш гуфтан гӯшти зиёдӣ гирифта аз ҳисоби ҳамо гӯшти зиёдӣ гирифтан тавтас бисёр ки аста фақат судрукш мекунад. Нами беқарор буда ки ба зарбати димитрол намехери чизои мохмон маст бақаид мекунем амебуда ки мақсад судур бисёр нафташ. Апаҷон хеле гуфтан ки тавбат мешава. Гуфтан мо шашмагиш судуркои амебуда буд аяму будакиш ами ки ҷое ки бурдемаш соз мешава. 3 солагиш да бурдемаш Амонзода Хуршед профессор Дадшанбе гуфт ки операсияш мекунем мақсад бубинем маблағ донад 22,000 гуфта буд ман леки пас аю бо чиш кардан тавбат кардан хош кардан 27 рӯз дар баленса ҷои вазинода гуфт то афсолагиша накунем то афсолагиша накунем ози биниш идам мақсад амҷаз даллаки нафас гириш бисёра ана биниш ҳам бояд операсия кунем. гӯшти зиёдӣ шида бинишда ини биниш шикастак дар берун ам наворе ки амуҷада аста аму ҳолат дар руш скандагия ко амуҷада дар берун ам касал мегираш ба фуки мезана биниш мешкана. Hejku, skój mamy został na my to już tak no ci dore mać wystare kuja sera bana mi khado باید операсия кунем миша маблағшам гуфтам аммо 6000 ба фикрам барои ки таам ранги ам 6000 аст 6000 сом муша иншолло ки мешава операсияш мегзара. хай бародарҷоно навора тамошо карден ҳамхелай апаҷон як чизи дигар гуфтан ма картаи хитон ана ҳамин карта ба номи хитон гирифтагия карта чи дорем ҳамун рақамҳои картара баламала мекунем бародаро кадоме ки мисол хоҳишманда дастгирӣ кардания ин рақамҳои телефонша дар таи навор мемонам рақамҳои худи ҳамин модара ана кадоме ки бовар намекунам марамат занг мезанам қайдқиш суҳбат кунам ба худо қасам картаи ман нест ана картаи худи модарай ана кадоме ки хайр кардания бовар намекунам аввал занг бизанен аҳоли ҳамин бачаҷон хабардор шен баъд маблағи хитона мисол чанд қайд дастгирӣ мекунем ана картаи модар да бигзаронем бародаро коме ки мисол хоҳишманда ин рақамҳои телефон занг бизанам. Апаҷон рақамҳои телефонтон бора мегуфтем 989 баландтарак бигӯед апа 989 008044 ҳамин номро мегира ана карта да ҳамин номро пайваст кардага ин карта ба номи кияй ба номи ҳаким ашодигар хитоне на апаҷон ана рақамҳои мисол телефон чандай номери телефонам 989 008044 да ҳамин номро пайваст кардага карта ана рақамҳои болои картаро мегӯянд ки бародаро ки мисол ба номери телефон наметавонанд ба номери карта бигзаронанд маблағишона чанда апаҷон 97 26 00 01 91 86 08 15 ҳамин рақамҳои дар болои карта будага апаҷон ана яки мисол рақамҳои телефонтон бародаро занг занан нагиранд ягон рақами дига ҳаста бо монам ки мисол агар номро нагирад ба ин номро занг зананд
977 مهم. 29 مهم. 23 23. رقم تلفن گریان ها انا برادر جانای نه کدومی که باور نمیکنه نه رقم تلفنشون رقم کارت بانو میخچونه کارت بانو میخچونه کدومی که بسیار باور نمیکنه اول زنگ میزنه قطعی اپا صحبت کنین وضعیت هم دو در جان بپرسین کدومی که مولک زاروندنی یا که ای پیش اومدن دیدنی مرحمت دمین اورو زنگ زنی پیش بیاین ببینین برادرو باور کنین وقتی گم نمیدونم ایرا کجاش میبینم جو همه نمی توبت رو همین دو در جان توبت کردن یا گلا خوازه همه نمیره اپا همه میره همین دو در جان توبت کردن اینش ایچی راستی هایا کاغذای راستی بدگیشه یوش میجا انسان کارابولد شنده انشالله همین مبلغ جمع شد توبتش میشه کردن اپا خدمت خدش برای بنی چند سال کتاب دادن اپا 6000 سومانو نه انشالله همه 6000 سومان جمع شده برادر جانو نه توبتی منیشه میگذرونم با خیلی دمیله نفسش بشه اپا نفس شنگوف ایلکنین 7 سال گشته بعد پیاسه سرشه اما قدر توبت رو هم دو در جانو کردن اپا یاد برادر رو جویه کلا خوبه هر برادر رو کدومی که کاغذای که راستی آورده بودیمش چیه انا کدومی که برادر رو نبا باور نمیکنه زنگ میزنیم برای خون تلفن قطعی در جا خودتون صحبت کنیم در که جای باشین برادر رو زنده باشین تا نمورای دیگه